ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ирӯз 15 декабри соли 2023 1000 рубл 121 сомону 50 дирам. ирӯза навор дорем. ВАЗ 21099 дудуна, Daewoo Nexi, Daewoo Leganza, Daewoo Matiz, Mercedes Sechka, Tata Opel Astra фасон баришмо дар ҳамин навор имза. Хулосаи 8500 сум сар мешавад мошино. Хоҳиш ай ҳамаи шумо лайкро бизанед, ба канал подписатсия кунед. боварӣ дорем ки ҳамин навори мо ягон мошин ё хона мехарем шумо бачаҳо. برای реклама кардан خانه ماشین زمین کвартира технику боша рӯш кунед. аввалаш худованд, баъд мо сабаб мешавем, худохоҳ савдош мекунем. бардор азиз, дар мо комментарий назанед аз кадом маркаи мошини хонаҳо шумода маъқулай дар корай, аз ки ҷои тоҷикистон боша, мо бари шумо дар навори баъднак пешниҳод мекунем. качесвара баланда монед, навора тамошо кунед бачаҳо. мо эълона сар мекунем, шумо тамошо кунед. ана ак мегзарем тарафи мошино. мошини фурӯши якум бардор азиз. Daewoo Nexi чиқаре ки мо қайд кардем дар ноҳияи Фархор қарор дорад. солша 2005 меган. рақамҳои WhatsApp метавонед занг зад, аз номи канали Далер официал гап занед, бо ягон сум арзонтон мекунам. мотор 1.5, коробкаш механика, бензини газ кор мекунад, краскаш металлик, балоно 50%, хадавои 70%. ҳуҷҷат надора. мошини зурай карочи созай. камтар нарӯшкаш кор дора, мотор зверай, занг занед, бо савдо мекунем. ҳамин рақамҳои WhatsApp да марҳамат метавонед муроҷиат кунед, бо маслиҳат мекунем. касе дар маъқулай бачаҳо занг зада маслиҳат кунед. худам бо мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ бардор азиз. Mercedes Sechka айни ҳол дар шаҳри Конибодон қарор дорад. солша 97 меган. 79000 сомон нарх. мотор 1.8, коробкаш механика, бензини холӣ, балонош навай. 79000 меган, бо муомила мекунем. рақамҳои WhatsApp занг за маслиҳат кунед бачаҳо. хадавои 100%, диска рамашка, ҳуҷҷато тамом шудагӣ, алиш намешавад. занг занем, бо савдо мекунем. бардор азиз, Mercedes Sechka марҳамат ка бо муомила кунед худтон. рости бардор аз ҳамин наворои мо, ҳамин мошино арзанда як лайк ҳаста нест бачаҳо. кӯя дар комментар нависен арзанда боша, агар лайкотонро бизанед. дар ҳамон комментар 3 та 5 нависен. худо хоҳад ай ҳаматон рӯзӣ бардор азиз. чанд қадр дастгирӣ бисёр шава, чанд қадр меҳнато мақсад қадрдонӣ шава, агар наворои ҷолиб барои шумо бисёртар мешавад бардор азиз. ногуфта намона бачаҳо. номерои ма барои реклама кардан аввалаш худованд, баъд мо сабаб мешавем, хона мошин замин квартира техника боша рӯшкен. иншоалло рекламаш мекунем. лайкотонро бизанед, ба канал подписатсия кунед, навора тамошо кунем. бо мошини фурӯши навбатӣ. Daewoo Leganza солаш 97, айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. нархша 18000 сум меган. бензини газ, кузов седан, мотор 1.8, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, хоб равғаншам нав кардагай, хадавоишам 100%, балонош нав, пачка нав 100% кор мекунад. ягон кораш мақсад нестай, кам ами ранг мекунед, мегам малярни кор дод тамом. хоб кузов 100%, мошин дар хуҷанд қарор дорад, бо нархи 18000 сомонӣ мефурӯшем. бо занг зад бардор азиз, оҳиди мошин маслиҳат кунед худтон бо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra F солаш 93, 26000 сомон нарх. дар бохтараи мошин қарор дорад. бензини газай хетчбек Astra F марҳамат бачаҳо. авио мотори 1.6, 213404 километр гаштаги мошинча. коробкаш механика. ака и пробегша бардор азиз, рости худтон бо занг запирсен. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав кардагӣ, аккумулятор нав, 4 балонош нав, ҳуҷҷатошам ҳастай. краска тоза, кузов хетчбек, бензини газ кор мекунад. балонош дар ҳолати корӣ, мотор, коробка хадавои созай. мақсад
нафаре лозимае ки ҳамин мошина бигирада ҳай карда бигарда. занг мезанем бардор азиз, худатон бо маслиҳат мекунен, маъқул баша рафта бахарен ша. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. чихеле ки мо қайд кардем, боз як дона Opel Astra F солаш 95 дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. 15000 меган нархша. бензини газ кор мекуна, кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика. срочна мотора мега 4 фарсунка. мошин дар Калхозобод қарор дорад. бо савдо мешава, фақат болои капота савдо мекунем. мошин тозакай, намедонам 15000 сум меган бардар азиз. ҳамин рақамҳои наст аз 31 мондагем метавонем занг зан муомила кунем бо оиди ҳамин мошинча бардар азиз. то ҷое ки мо маълумотҳоро қабул кардем, ҳамин қадар маълумот дастрас кардем. мо худотон занг за маслиҳат кунем бардар азиз. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз. Daewoo Matiz солаш 98. мошин дар Қирғанай, дар дӯстӣ Ҷиликул номи пешинаш. нархша 24000 сум меган. бензини холӣ, кузов хечбек, раскат сафед, мотор 08, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад. то моҳи январа документ дорад, документи солонаш дорад. خریداری کنکرت نیز زنگ زنیم با معامله میکنیم، اویدی نرخش مصلحت میکنیم، یگان سوم این طرف میخوانیم. با سستانی ماشین ساز درجه عالی نه، درجه میانه. خریداری کنکرت نه فقط میگم با یگان سوم ارزان هم میشه. سالش 98. کراسکا سفید. درونی ماشین توزیع خشراکای ماشین خودش کامرا خود بردار عزیز. ماشین نوبتی دوستان عزیز. واز 21099 سالش 2003. ماشین در دوشنبه گشتگی است. عین حال قرار دارد. 10500 تومان میگن. بنزین گاز سوزشوری، کوزوو سدان، سوید سربریستی، ابیو موتور 1.6، коробкаш механика. срочна اینجا قید کرده بردار عزیز. سوم در کره جای میشتنیش میگه 8500 سوم میشوه. مقصد 10000 ش با میخوام دیگه یگان دیرم ارزان نمیشه. داکمنت ندارد ماشین. سستیان ماشین سوزای سومون در کره برای می سوداش کرده استیم. یعنی قم بچه‌ها معلومات ماشین دسترس کردگیم. با اویدی ماشین زنگ زا مصلحت کنیختون. ماشینی فروشی نوبتی بردار عزیز. باز یک دونه واز 21099 یافتیم برای شما. سالش 2004 در دوشنبه قرار دارد. نرخش 15000 سوم میگن. سوزشورش بنزین، موتور 1.6، коробкаш механика. کریلی پیش نوی پچکا میگن. خریدگیم شه. در باگاژ عین حال 4 دیسکا بالون نوی پچکا خریدم شه. موتور коробка واگونی زدگیم شه. لبوای نو پچکا، шлангои обша мега ҳамаш нав кардагӣ. мошин 8 сол буд мега хоб буд дар хона. чанд қа ки зурмон расид ҳамин қадарда мақсад мошинамо тайёр кардем ша. баъд дар савдо баровардем. марҳамат кор бори мерид шани шумода гуфтем. бо маслиҳат мекунем, беҳуда зангмон назанем дӯстон азиз. ин ҳамин қадар маълумот оиди дӯстони исломии худаш будай. ماشین نوبتی بردار عزیز. Opel Astra F سالش 1996. ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 33000 سوم میگن. سوزشورش بنزین گاز. کوزوو سدان، موتور 1.6، коробкаш механика. ماشین خلاصه سوزای 4 بالون پچکا 6 ماهه حجت دارد. موتور коробка زویرای گاز بنزین هر دوش کار میکنه. با سودا میشوه. آدرس 102 میکرورایون زرنیسار. пеши таксиёй регарда мошинча қарор дорад. 33000 сум меган. бо муомила мекуна меган. састаяни мошин соз касоне ки харидор ҳастен
балонои пачка дора краскаш соз зурай 33000 меган солша 96. хайдори аниқ бошен агар ҳамин рақамода занг за маслиҳат гирем бардор азиз. маслиҳат савдо чизи хубе бардор азиз. ногуфтан оно бачако номерои мо барои реклама кардан боз як бор дига аввалаш худованд баъд мо сабаб мешавем иншоалло савдошон мекунем. хона мошин замин квартира чизе ки дорен барои савдои реклама кардан мо дар рӯишин рекламаш мекунем. хоҳиш ҳама шумо лайкотона бизанен, ба канал подписатсия кунен. хона заминои беҳтарин мемонем. чизе ки шумо хостен, чизе ки роӣ кардан қабул кардем, шумо дар рекламаш кардем. боқӣ дар амони худо то навбарои баъдна. хай бачако майли хай барори кор ҳаматон дор.